салому алайкум бинандагони азиз. UFC 257 сар шудагиай. Кадоме ки хоҳиши промои эфир тамошо кардан дорад, марҳамат дар ҳамин канали ман обуна шавед ва дар канали промои эфира имконияташ боша мо барое ки вай маҳкам мекуна, YouTube маҳкам мекуна. Агар ки кадоми касоне ки хоҳиши тамошои UFC 257 доранд, ҷанги Дастин Порре ва Конор Макгрегор, дар ҳамин канали ман дар Instagram дуромада тамошо кунед. Ман дар Instagram промои эфир мекунам. Ҳамин дар Instagram Ҳамроз ТВ поиск ТВ мебурояд. Ба ҳазор медироед, тамошо мекунед. ҳозир варзишгарои непопулярни сар кардаган ҷанга. ҳозир як бразилец ғолиб омад ба рақиби худаш, намедонам рақибаш акҷо буд. Хай хулоса ки варзишгарое ки непопулярнианд ҷанга сар кардаган. Шумо метавонед бародаро, агар промои эфирро тамошо кардан хоҳед, дуроед дар канали ман дар Ҳамроз ТВ ман промои эфир мекунам. Instagram Ҳамроз ТВ. саломат бошед дӯстони азиз. ин ҳозирҷа ғолиб муайян мешавад. бародари азиз, промои эфирро ждат кунед.